хонаи фуруши дӯстон дар ноҳияи Файзобод қарор дорад, ки дар ҷамоати Меҳробод дар деҳаи усто Шамс мардони азиз посёлкаи навай, ки 8 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, ки 2 подвал дорад, кришаш фигурания, яъне ки замонави аст ва на ремонти беҳтарин дорад. Дар ноштам як тайяр дига хона кати калидораш ремонти беҳтарин дорад. Дӯстони азиз, ки полни шкатур ремонт кардагӣ аст, ки стяжкашам тайёр ва лестисашам рехтагӣ аст барои дуюм этаж. боғча ва дигар дарахтони мевадиҳандам дорад. Дӯстони азиз, ки об светчам ҳаст. айни ҳол дар ҳамин ҷа зиндаги кардисиян 100% гирчам маҳкам аст, ки даврӯзаи нав задагӣ аст. бардони азиз, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки срочно фурӯхта мешавад ба сабаби ки пул дар корш дага гуфтагаи соҳибшон фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад, ки ба ягон квартира ягон сексия кади алиш мешавад, ки ай шаҳри Душанбе ё ягон ҷоя варианти хутона дар ҳамин рақамошон пешниҳод кунем. дӯстони азиз, ё ки кадоме ки сумкати мехарад арзонак мекунем гуфтага, ё ки ба квартира алиш марҳамат. дигар маълумоти пурраша занг зад дӯстон хитон гирем.